салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. бародари худмона Рамазон монда будем. ёдтон бошад куркҳои турецкӣ, яъне ки маленький бизнеси хича сар карда интернет-магазин ва доставка дора ба ҳамаи метроро мебара. Куркҳои турецкӣ гирифте, хайр раҳмат буда баъзе бародарот, яъне ки бо попуши овардагиай, попушои беҳтарин ва куркҳорам какоиташ мондагиай, либосҳои хуб. занг бизанед аз нӯи бобоҷон 88. хоҳиш мекунам, видео дроз нест, чиста барои бародар Рамазон ки алҳамдулилла тӯли 4-5 сол шумо ҳамдигара мешиносем. худо нигаҳдор барори кор, бар мақсад ки чизои хубан, качества хубан қиматам бошанд. бачаҳое ки шондан ё ки мепӯшанд ҳамчунин либосҳо медонанд ки хуб кадми документ надори, яъне ба ҷоҳотуна ба стройкотуна ё ки ба кадом шаҳрое ки кор кунед иншоалло роҳишу мекунанд. худо нигаҳдор барори кор. ба шумо чӣ мегӯям? Саломатӣ хоҳонам. Рамазон ба пеш. Ассалому алайкум бародарон, чӣ ба шумо маълум аст, ина нигоҳ кунед борои нав омадагианд. Борои мо ҳамашон бори турчанд, иншааллоҳ ки боро хеле борои хубанд. Ина патинка ду намуд дорем, кросовка ва ботинка. ин дали моменти кросовкаи мо ҳамашон дуронашон пашм доранд. ин ботинкаошон ҳам чӣ хеле мебинед, ина пашм доранд ниҳошон. бародарон худи ансар дорем, ва андамка худи ансар, патинка, кросовка. 8 пар кросовкаи дигар мондагиай бародаро скидка рафтааст. ин кросовка 7000 будан, байтаи 8000, ҳозирак 4900 рубл шудагианд. ҳар ду кросовка ҳамаш як пар 4900 рубл. худи ансар 2500 буд, ҳозирак 1700 рубл шудагианд. ина нахели худи ансар ина хели дорем. ина 2500 будан, 1700 рубл шудагианд. ина дар пиштошон ина хели наштагианд. материалшон беҳад хубай. хидмай ҳар деями ранго истифода мебарам, бовар мекунӣ роҳатай. бародарои кадомек дар кадом шаҳру ноҳияҳое ҳастед, через почта қатӣ дар Санкт Петербург бошед, дар Екатеринбург бошед, дар куҷое бошед, Тоҷикистон бошед, куҷое бошед, доставка через почта қатӣ роҳитон мекунем. ина бародаро успед кине, скидка рафтест аст. размери патинка 41, 42, 43 то 44 дорем. най худи ансаро размеро СК, МК, ЛК мондагиай. успед кине, заказ кине, иншоалло бо дастсвяз. худо нигаҳбонтон.